Болои ҳамин шароит муҳайё кардагии ман, ту дар ман хиёнат мекунӣ, а? Кӣ буд ӯ бача? Мегум, ӯ бача кӣ буд мошин? Ман ҳамон фурсата истифода бурда, зан майхона пеш кардам. Ай занам ҷудо шавам. Чӣ гуфтӣ? Мешавад, ҷони ман. Зиндагии шумо зани мувофиқ, зани арзанда намерасад. Рости гап, як гаптон мегӯм, хафа нашед. Хуш омадӣ, дугонаҷон, хуш омадӣ. Ҳам кам кам биё, охи бо сиқимон мебирояд. Созӣ, дига чӣ гапу хабар, чӣ навигариё? Шукри Худо, ҳами дар тарафи Балх як хона нагирифта будем. Устод тамом кардиян, амура бояд мекӯчидем, ҳамонҷа мерафтем, хиникиёра дидем, дига нарафтем. Мегум, ҳар рӯз ба худо як формаи нав мекунӣ, ҳар рӯз миём, киртои нава ира кай кадайта? Ҳо, ӯ дафъи омадаги нав гирифтем, охи ёра нав подарка овардаемашон. Корош пеш рафта, бизнеси нава гирифта, шукри Худо. Хай, зиндагимон пеш рафтаеста. Хай, Худо акайда зиёдаш битиява. Бовар ка, ами ҳар рӯз дар рӯз дар кора мо, кори хона кора мекунем, кора мекунем. Чӣ кайе ки ҳами корш пеш рава, як тилло, як тилло подарка мегирам, меёрама. Хай, дугонаҷон, ту биши, ман овқота бибинам, ҳар чизак пухтам, биёрам, ду каса бихӯрем. Майли, майли. Иқа хонаи хушрӯ дора, иқа чизои фасон. Ҳар рӯз миём, ранг ба ранг кирта мепӯшад, чаллаву гӯшпорои ранг ба ранг, тилло. Охи ай мара би, ҳамон бижутерия. Ҳамин шавҳари амине ки мара мебина, салом алейк мекуна. Мегум, ҳамин фурсата ай даст натиҳам да, ҳамин шуша коре кунам, бикашам, худам да бигирам, соҳиби хона мешавам, ҳама чӣ мекунам. Занак, механдем, занак. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Чо шиди, мардак, ту? Опа! Акай Далер? Инами падром даем, ами падром, ака. Соб май. Тинҷай, мардакҷон, иҷо омадаем? Тинҷе, занак. Сабр ка, як 20 минута, 10 минутак сабр ка, ҳамаша мефаҳмӣ. Ждать кинед. Ҳаво хунук будайнаки. Хайрат омаде, мардакҷон, иқа ҳавои тоза будайрадем. Хайр, кам хеле байқ, ак ман намерасам ки шуморо гуфтем гапо ки сайри тамошотон биёрам. Ай сар то бегара медонӣ ки кор да. Баъзе вақт шавом овораву саргардон. Салом алейкум. Чӣ, раис? Состинч хуб, хай? Чӣ ҳол дорӣ, ака? Чӣ не, ҳам чизе ки гуфтем, ҳам ҳуҷҷатҳоро мо Ҷобаҷо кардем. Ҳамаш ҷобаҷо кардем. Дар номи янга охи? Ҳо, паспорт додем. 100% солона? Бале. Тонировка? Ҳамаш, ҳамаш. 100%, а? 100%. Ҷобаҷо карда бошӣ, ҳазор раҳмати калон. Ман Исфандиёра гуфтам. Барои ин масъала ина яке Абдулло айку, масъалаи ҳамкорӣ гуфтагӣ ай. Шид, шид. Панҷ коробка, 10 коробка ай склади Амазон метенеш, баъд ай ин склади сик будагӣ. Амиёро дар назар дорӣ, раис? Э, не, ӯ дига тамоман дига чия. Иёра умуман дига ба ин нарх додан дар кор нест. Ё қимат шидагиан алкай завод да? Ай ҳамун ҷо хеле қимат омадааст. Ай бор тамоман ӯ нарх пешина нест. Дигаро ҳамун нарх гуфтагиё ман мақсад ҷобаҷо кунем. Чӣ? Шид, шид. Ин шояд нарасидааст, хай ки расид, баъд бо мепурсем. Иёлиам нарасиданд? 12 рӯза гуфт мерасад, 14. Хай, намедонам, акнун мегӯяд қариб ба кат мешавад, як ду рӯз пас мерасад. Хай, хулоса ҳам хеле кард. Тамом. Худо нигаҳбон, хай, муборак шавад гули дигар. Саломат. Табрик мегӯям, гара хуб. Мегуфтӣ ки мардак, мошини ту мада маъқулай. Ман мошини тура нағз дидам. Ина ман ба хотири анами нағз дидан ин мошина барои ту тӯҳфа кардам ки мақсад қатъи очам ягон магазин мерем, беморхона мерем, ягон ҷо мерем. Хулосаи гап ки дига ман мисол дар кор На мисоли гап ки шумо мара интизор мешавед, на ман мисол корма партофта пеш шумо меом. Фаҳмо? Раҳмати калон. Саломат бош. Метавонӣ охи ака? Ҳуя ҳай ки ман ҳай кинита бинам. Эй Худоҷон. А. Мардакҷон, аида зиёд куната. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Вале меом, мардакҷон, ба сарат. Майли. Ҷонон, дига созен, хубен, саломатӣ созе? Худоро шукр, коро соз, коро тинч. Коро бигем ки дар сатҳи олӣ, зури зур. Беҳтарин агане. Ҷонон, хеле зиёд мешавад мо дар робитаем. Амро мегӯм ки шумо дар зиндагитон ягон чӣ камбудӣ надорен, ҳама чӣ дорен, шукри Худо. Лекин дар зиндагӣ як чӣ да шумо намерасад. Ака Сурайёҷон, ман ҳамиқа меҳнат кардам, ҳамиқа заҳмат кашидам. Дар зиндагӣ чизе ки барои ман, яъне ки дар кор буд, ман кардам. Худоро шукр, ду се хона дорам, мошин дорам, зану мошин дора. Або чӣ камбудӣ будай дар зиндагии ман, ки ту дидаӣ, ман надидам, а? Ҷонон, дар зиндагии шумо зани мувофиқ, зани арзанда намерасад. Рости гап, ба гаптон мегӯм, хафа нашед. Бовар кунед, ҳайф шидагиен даи зантон. Хай Сурайё, чӣ кор кунем, зиндагӣ ҳамин будай, насиб монда ҳамин будай, дигар илоҷ нест. Шумо чӣ хел 2-3 сол катии зантон зиндагӣ кардагиен, ман ҳайронам. Намезебатона, рости гап. Рости гап, ҳама мегӯянд ки ҳайф шуд, мегӯянд Раҷабалӣ. Хеле вақтае ки ҳамдигарро мешиносем, ҳамдигарро медонем, ҳамдигарро омӯхтем. Ҳамира гуфтаниям шумода ки ҳамун зани арзандатон ма бишам, ҷонон. Яъне ки оилаи ҷиддӣ барпо кунем. Намехоҳам ки шумо айма дур бигардем. Мехоҳам дар барам бошен ҳама вақт. Зани арзандатон, зани зеботон бошам мехоҳам, ҷонон. Сурайёҷон, ростӣ ман хидмат ҳамин чиза мехоҳам, яке зани ман ростӣ ягон мушкилӣ надорад, на гапгардонӣ мекунад, на ай сухану мебирояд, на мисоли гап ки нисбати хонагиҳо беэҳтиромӣ мекунад. Хулоса, ягон гуноҳ надорад, ки ман ҳамун гуноҳша баҳона карда ай хона пешаш кунам. Барои ман фурсат дар корае ки ягон баҳона эҷод кунам, ман ҳамун баҳонара фурсат баҳона карда ай хона пешаш кунам, ҷудо шавам. Ҷонон, шумо дар фикри чизо набошен. Ҳеҷ гап надорад, ҷонон. Ман ҳама вақт дар бари шумоём. Ҳамин шумо дар бари ман бошен, ман дар басай. Дигар барои ман ҳеҷ чӣ муҳим нестай. Хел бошад, ҳаракат мекунем, вақти муносиб ёфта, фурсати муносиб ёфта, оила барпо мекунем, а? Майлиш, мешавад. Ман интизори фурсат мешавам. Шояд ки шава фурсате ки ман ҳамон фурсата истифода бурда зан ба хона пеш кунам, ай занам ҷудо шавам. Чӣ гуфтӣ? Мешавад, ҷони ман. Ҳоли дили шуморо ба даст биёрам, зани шумо шавам, коре мекунам ки худтон зантон ай хона дафн мекунед. Тинҷай, дугонаҷони, қасаросӣ мемонӣ, намемонӣ, дастархонат партон. Не, не, дугонаҷон, ҳеҷ нак. Рости гап, ҳами очама маззаш нестай. Ҳам мошини дар кор буд, мошинта медодӣ. Як одам мақсад тавсия додад, ки дар ҳамин тарафҳои Ваҳдат як духтари зур будай. Ҳамро барам очама ки чӣ мегӯянд, як бор духтар бигзаронамша. Ҳам мошина дар корай. Э, да тимрме, ҳамин мардаки ман мошина бароям оварда, ки як духтур мерай, як чи харид мекунӣ. Хай, ба ҳар ҳол як пурсимша. Ку телефонма биёвам. Як бор Намебардора ин мардаки ман, кор дора чӣ? Эхай, майла, бардошт ба мегумша. Дугонаҷон, ай мошин дамада муҳимтарӣ, муҳим ки модарат нағз шава. Боз бема биёрам шинам инҷа монда будамша. Майна, Сурайҷон. Хай, корак табут куву. Нафаҳмид, ягон ҷоша занг бизанам. Гап нест, раҳмати калон, ки дастгирӣ кардӣ, дугонаҷон. Ҳеҷ кор намекуна. Мешишти, я чоякат мекардам. Ягон рӯз дигар. Малиш, хай, раҳмати калон. Майла. Мошини зани ман? Мара нопурсидаги чо будам? Бача кие дар ин мошин шиштест? Хулосаи ман ҳамин. Ҷавоб шавад. Даф шавад. Тамом. Занак? Биё, мардакҷон. Ё, мардакҷон, не. О, Наҷабе? Куҷо будӣ имрӯз? Дар хона. Эй, ман ягон беақлам? Ман ягон гумроҳам? Дар пешонӣ ман беақл навистагиай? А? Ту маро нигоҳ кун. Ман ягон беақл дамонандам, ман ягон хеле ягон аблаҳам. Не, имрӯзи дароз хона будам. Дароз хона будам. Мошин. Мошин имрӯз дар пеши боғи ҷавонон чикор мекард? А? Ту дар хона будӣ. Мошин беронанда худаш рафт боғи ҷавонон, рафт сайр кард, тамошо. Хеле, ҳа? Ман ту дар мошин харидам. Ман ту дар мошин додам, ки як бозор мерай. Як мақсади гап беморхона мерай. Я дигар ҷо мерай. Мақсади гап худат бирай, очама бибарӣ. А ту ҳамаира як тараф монда, ту дида дониста дар ман хиёнат мекунӣ, а? Болои ҳамин шароит муҳайё кардагии ман, ту дар ман хиёнат мекунӣ, а? Кӣ буд ӯ бача? Мегум, ӯ бача кӣ буд, мошин сурошид? Да ӯ эй, ӯ бача кӣ буд дар пеши сурошид? Мардакҷон, як бор астағфируллоҳ бигӯен, шумо нодуруст фаҳмиден. Имрӯз зангтон задам, набардоштен. Сурайё омадаги буд. Очаш касали сахт шудай. Ма ҳам як мошинай, ҳамо духта чӣ хел боло бидонаму натиям. Беморхона раҳи дур да будай охе. Гуфтам, бегонӣ меёрум мошина, мардак. Сурайёи дугонат? Ҳо, мардакҷон, мешиносенша, ҳар рӯз меоям, мерава. Сурайё ака дора? Не, мардак, Сурайё як фарзандай. Ба ҳамин хотир ёрдамаш мекунем, ки хича танҳо ҳис накуна. Акма чихе як мошинаи ҳамон духта боло медонистам, намегуфтам, мардакҷон. Фаҳмам. Хай, хел боша, корота бизанак. Бахшиш, ки ман фикри хато кардам. Бахшиш, ки ман хулосаи хато баровардам. Алё, олаба, ҷони ширини ма, созен, хубен? Манем боғи ҷавонон даём, миёен? Майлиш, биен. Хай, майлиш, майли, прогулка кадестам, биен. Майлиш, хуб. Салом алейк. Ай, омадем. Чӣ хел, Сурайё? Созен, ҷони ма? Меша, раҳмат. Чӣ ҳол дорӣ? Ҳечи, гаштем. Чо кардем шумо? Шуморо интизор будам. Рости гап, чанд қашад нашидем ягон ҷо, даганда ёдтон кардам. Хеле вақте мегӯм, ки Ягон ҷо бишинем, истироҳат кунем, вақт надорӣ. Ай ҳамон рӯзе ки маслиҳат кардем, гуфтӣ ки я илоҷ ки занта ай хона пеш ка, ягон баҳона ёфта занта сир ка. Дига ай ҳамон рӯзай намебинамат. Мақсад серкор яъне? Не, шинем ку, гап занем. Мефаҳмам тура. Сад офарини ту. Мебинам ҳамин рӯзо корота. Имрӯз дар як мошинӣ, агар дар як мошинӣ, имрӯз дар як ресторанӣ, агар дар як ресторанӣ. Фаҳмида будем, ки одамо дурӯя мешаванд, не ки ранги тувори одами садрӯяша якум борай мебинам. Фаҳмидестай мара? Эй, ман беақл шидам, ман аблаҳ шидам, ман нокас шидам, ман ҳайвонтарин марди рӯи дунё шидам, ки нисбати зани худам хиёнат кардам, нисбати зани худам бигӯям ки бадрафторӣ кардам, раҳм накардам дар ҷони зани худам. Не ки ту дугонаш будӣ, ту дӯсти беҳтаринаш будӣ, ту нафаре будӣ, ки ай кӯдакӣ қатиш калон шуда будӣ. Та ақаллан раҳм накардӣ, та ақаллан натонистӣ ки ҳадди ақал шавҳари дугонаи худат қади гап назанӣ. Ма сар медодум, занма қариб буд, ки ман аз занам ҷудо мешидам. Ҳамин барои ту хуб буд, ҳамин барои ту хушбахтиё меовард? А ҳеҷ вақт ба хотири манфиати шахситон зиндагии мардума вайрон накунед, ба хотири манфиати шахситон дигарора истифода набаред, дигарора қурбон накунед. Ин корҳои шумо як рӯз, 2 рӯз давом мекунад. Омин, Аллоҳу акбар, оқибат дар ягон чоҳ меафтӣ. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, тамошобинон. Фаромӯш накунед, чӣ хеле ки шумо наворро тамошо кардем, аз шумо чӣ мера, бародаро? Фақат як дона лайк, ана дар комментария як сухани хуб ва ногуфта намона, подписаться ро фаромӯш накунед. Ҳатман дар канал подписаться кунед. Иншааллоҳ, ки наворои хубу тарбиявия мо пешкаши шумо мегардонем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.